дар тавозуни муассисаи давлатии идораи хоҷагии роҳҳои автомобилгарди минтақаи Рашт ва дигар муассисаҳои зертобеи он 936 километр роҳҳо мавҷуд буда, 294 километри онро асосан роҳҳои аҳамияти байналмилалӣ, 642 километри дигарро роҳҳои аҳамияти ҷумҳуриявию маҳаллӣ дошта, инчунин 117 адад пулҳои мошингузар бо дарозии 3816 метр ташкил медиҳад. дар масири шоҳроҳи автомобилгарди байналмилалӣ ба масофаи беш аз 300 километраи ноҳияҳои минтақаи Рашт ва Сангвор даҳо мавзеъҳои хавфноку тармафаро мавҷуд буда, дар фасли зимистон ба ҳаракати мӯътадили нақлиёт то андозае монеа эҷод мекунад, зеро роҳҳои мошингард ва рафтуомад асосан қад-қади дарёи вахшу сурхоб ва хингоб сурат мегирад. зимистони имсола боришоти барф дар як қатор ноҳияҳои кӯҳистон аз қабили ноҳияи Нуробод, Рашт ва Сангвор дар рӯзҳои охир бештар ба назар мерасад. ин аст ки барои нигаҳдории роҳҳои зикргардида 7 муассисаи давлатӣ бо ҷалби 240 нафар коргар ва 47 адад техникаҳои гуногун тамға роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ шурӯъ аз деҳаи Луғур то сарҳади ҷумҳурии Қирғизистон ва масири Лабиҷар Сангворро аз барф тоза карда, рафтуомади мӯътадили нақлиётро таъмин мекунанд. роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ дар ҳудуди ноҳияи Нуробод беш аз 50 километрро ташкил карда, ҳамарӯза коргарони муассиса бо ҷалби техникаҳои мавҷуда роҳҳоро аз барф тоза карда, дар мавзеъҳои хавфноку тармафаро бошад, коргарон вобаста шуданд то рафтуомади нақлиёт таъмин гардад. бо мақсади нигаҳдории ҳолати роҳҳои автомобилгарди байналмилалӣ дар ҳудуди ноҳияи Рашт, коргарон бо истифода аз техникаҳои соҳавӣ ҳаракати нақлиёти боркашону мусофирбарро таъмин карда истоданд. ҳамзамон дар мавзеъҳои хавфноки шоҳроҳи байналмилалӣ коргарону техникаҳои роҳдорӣ вобаста шуда, маводҳои зидди лағжиш ба қадри кофӣ захира шудааст, то дар рӯзҳои боришоти барфи зимистон аз он истифода бурда шавад. дар ноҳияи назди сарҳадии Лағш ду муассисаи давлатии нигаҳдории роҳҳои автомобилгард бо ҷалби 14 адад техникаҳои гуногун тамға ва 24 нафар коргарон нигоҳубини 114 километр роҳҳои автомобилгарди байналмилалиро ба зимма дошта, дар мавзеъҳои хавфноки деҳоти Қушақба, Домрачӣ, Очиғалма, Сарғой ва Ағбаи Қарамиқ техника ва коргарон вобаста шуданд то рафтуомади мӯътадили нақлиёт таъмин карда шаванд. дар роҳҳои автомобилгарди ҳудуди ноҳияҳои Тоҷикобод ва Сангвор коргарони идораҳои маҳаллӣ бо истифода аз имкониятҳои мавҷуда ҳамеша роҳҳоро аз сангу шағал ва барф тоза карда истоданд, то рафтуомади нақлиёт байни дигар ноҳияҳои минтақа қатъ нагардад. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзозода, барои барномаи ахбор аз минтақаи Рашт.